қайд карда гуфта буд, ки нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ продлид мешавад ё ин ки не. Барои граница бурдан қатъиш суҳбат кунед. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Умедвор ҳастам, ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. Як информатсияи нав, қарори нав оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбира ба маълумоти шумо мерасонам. Бо диққат то охирша гӯш кунед. хоб, нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор доред, агар бихоҳед ки дистансиони дарсҳо бихонед, яъне ки студентский билета дастрас бикунед, одамои боваринок рақамҳои WhatsApp-шон рӯи экран меброяд, қатъишон суҳбат кунед. хоб, як информатсияи нав аз ҷониби Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ба анҷом расонидани даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ. хеле ки як сухангӯи Вазорати Мудофиа тақрибан як ҳафта пеш қайд карда гуфта буд, ки нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ мумкин пеш аз муҳлат ба анҷом расад ва тақрибан 2 рӯз мешавад, ки аз ҷониби Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон информатсия нашр шуд, ки нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар сартосари Ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом расид. лекин аз ҷониби сухангӯи Вазорати Мудофиа қайд карда гуфтанд, ки аз сабабе ки призов то 27 ноябр давом мекунад, комиссариятҳои ҳарбӣ кору фаъолиятшон то рӯзи 27 ноябр мебошад. Инчунин дар инҷа чандин нафарҳо савол метиҳанд, ки оё баъди моҳи ноябр даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ идома меёбад, продлид мешавад ё ин ки не? ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем, ки дар ин савол ба ҳамаи шумо як ҷавоб, яъне аллакай нақша пурра ба анҷом ки расид, дигар ҳеҷ каса ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд ё ин ки сафарбар намекунанд. ин буд як информатсие, ки аз ҷониби Вазорати Мудофиа таздиқ шид ва нашр шид ва мо хостем, ки ба маълумоти нафарое, ки ҳаррӯза моро тамошо мекунанд, пешкаш кунем, то шуморам огоҳ бошед. камтар комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Ягон нафари шумо границаи Қазоқистон сафар кардан бихоҳед бо нархи арзон ва дастрас. Агар ҳуҷҷатотон тамом шидагирам бошад, метавонед ки рақамҳои рӯи экран будада занг зада қатъишон суҳбат кунед, айноми ма гап занед, бо нархи арзонтар шуморо мебаранд. Беҳрӯз Назарзода нависондаед. Акаҷон мара 3 моҳ пеш қапида штраф карданд. 10 рӯз муҳлат доданд. ҳозир боша штрафам набаромадестай. ма Тоҷикистон рафтан метонам. бале, шумо метавонед ҷумҳурии Тоҷикистон омада, лекин наспоридани штраф яке аз сабабҳое мешавад, ки ҳамун муҳлате ки шуморо запрет кардагиянд, вақте ки ба охир мерасад, аз сабаби наспоридани штраф имконият ҳастае, ки запрети шумо кушода нашавад. Розиқова нависондаед. Ассалому алайкум ака. ма документ надорам. метавонам граница бурам, документ кунам ё ин ки не? ҳамин нафарҳое ки мақсад таксиҳое ки граница мебаранд, бисёри нафарҳош аз уҳдаи гузарондан меброянд ва шумо ҳам хеле ягон одами бахитон боваринока ки дарёфт карден барои граница бурдан, қатъиш суҳбат кунед, ба калаки гирифт 100% мерен, граница мегзарен, обратно надоромаданда документҳои қонунӣ мекунед. Ашуров нависонда. воҳима қатъӣ менависед, лекин гапот маъно надорад. ҳай гапҳои мо маъно ки надошта боша, барои чи шумо медонед, ҳами хеле баъзе нафарат медонед тамошо мекунед. Шаҳбоз Шарипов нависондаед. Ассалому алайкум акаи Сорбон. паспорти ма печати фалшивӣ дошт. алиш кардам. нав гирифтам, гузашта метонам? бале, метонем гузашта. мақсад ки аз ҳамун паспортере ки печати фалшивӣ дошт, паспорти нав бисёртар имконияташ ҳастае, ки шуморо барои ворид шидан ба Русия иҷозат бидиҳад. Кулобӣ нависондаед. агар чорни списка бошид, граница гузашта мешавад ё ин ки не? бале, мешавад гузашта. аз сари нав ки вориди Россия шидем, баъд ҳамаи ҳуҷҷатотона қонунӣ кунем, мақсад аз чорни списка номтон нест мешавад. Абдураҳим нависондаед. ака, номи ма дар чорни списка ҳастед. ма Тоҷикистон равам. баъди чанд қадр обратно гашта омада метавонам Россия. фарқ надорад, баъди чанд қадаре ки шумо худтон бихоҳед рафта метавонед. ами мақсад гости борем ки даромадагӣ набошем, фарқ надорад. Тошмат нависондаед. салом бародар, ман дар шаҳри Москва қарор дорам, лекин документҳом аз шаҳри Уфа мебошад. ягон проблема мешавад манда ё ин ки не? бале, вақте ки шумо дар шаҳри Москва қарор доред, ҳамаи ҳуҷҷатҳои шумо барои зиндагӣ кардан, барои кор кардан бояд ки аз шаҳри Москва гирифтагӣ бошад. вақте ки аз Уфа ҳамчун меҳмон мебиёед Москва, ягон мушкилӣ намешавад. вақте кор карден, бояд ҳамаи чизҳо аз ҳаминҷа дастрас шидагӣ бошад. як нафари дигар нависондаи. салом акаи Сормон. нафаре ки дута фарзанд дошта бошад.
синни сола нигоҳ мекунанд барои хизмат бурдан. Не, нафарҳое ки ду фарзанд доранд аллакай синну сол ба назар гирифта намешавад, новобаста аз синну сол аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мешаванд. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорумон, дар ҳамин аэропортҳо ҳозиранд, рейдҳо рафтаистад ё ин ки не? Рейди нелегал рафтаистад? бале, рейди нелегал 2024 то ҳозира идома дорад ва дар аэропортҳо тафтиши ҳуҷҷатҳо чӣ хеле ки пештар буд ҳамун хелам идома додаистай, мақсад телефонҳоро проверка мекардан ҳамун хел ҳастай, умуман назорат ба мисли пештара чӣ хеле ки буд аз болои шаҳрвандони хориҷӣ то айни ҳол вуҷуд дорад. хоб тамошобинони барномаҳои Сомониён Тиҷаи имрӯза видеомона ҷамъбаст мекунем. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.